салом алейкум, зинда саломат ва хона обод сарбаланд бошед. дар бораи некӯкорӣ ба шумо гуфтам ки дар ояти Қуръон омадааст ки мо муъминон ба дурустӣ бародари ҳамдигар ҳастем. ин якто. дуюмаш ки дар ҳадиси пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллям омадааст ки имони шумо комил мегардад вақте ки ба ғайри худатон, ба бародаратон ва хоҳаратон чизе ки мехоҳед, он чизе ки ба худатон хоста бошед. ба монанди чӣ? Ба монанде ки мисол шумо агар ки шавҳар доред, бояд ки хоҳари бешавҳарро чӣ мегӯянд, минаравӣ кунед, ба касе шинос кунед, мисол касеро хосдорӣ кунед ва он соҳиби шавҳар шавад. Ёки бародаре ки мисол дори ҷурае ки доред, рафиқе доред, ҳамсар надорад, бояд онро мисол ки чӣ кунед, ба оила барпо кардан чӣ кунед, дастгирӣ кунеду мисол ки шавқманд кунед, дилтӣ кунед. ё ин ки мисол касе бемор аст, онро мисол ки дастгирӣ кунем, мисол ки вақте ки мо солим ҳастем, касе ки бемор бошад, вақте ки мо фаҳмидем ки бемор аст, ёки бояд ба аёдаташ равем, ёки агар тонем дастиёрӣ диҳем, мисол ягон дороҳояшро мисол ки маблағ спорем, ё ин ки агар ки натавонем дар ҳаққашон дуо кунем. Ин аст ҳаққи мо мусалмонон ки дар ояти Қуръон омадааст ки ба дурустӣ бародари ҳамдигар ҳастем ва дар ҳадис омадааст ки имони шумо комил мегардад вақте ки ба ғайри худатон он чӣ ки ба худатон мехоҳед ва эб медоред, ба он ғайри худатон онро хоҳед ва эб доред. мисолҳоро ба шумо фаҳмондам. бо диққат гӯш кунед ҳаматони азиз. вақте ки як кас дар ютуб мемонад ки бемор асту мисол, вай фарқ надорад вай мисол ки аз кадом ноҳия аст. бале ман видео кардам, дар ин ҷо хатогӣ аз ман не, хатогӣ аз он блогер шуд ки дар болои ҳамун чиаш Қобилҷон, бо ҳам модари Қобилҷоне ки дар видео аст монанд аст ба модари Қобилҷоне ки ғурамарг шудагӣ. ин дуто аз тарафи ин блогер. ман агар модари Қобилҷонро агар дида бошам, ман модари Қобилҷон бахшиш мепурсам ки ман ҳамин видеоро доштам, фақат аз модари Қобилҷон бахшиш мепурсам. дигар аз ҳеҷ кас бахшиш намепурсам, барои ки ман қасдан инро накардам. ман қасдан хаторо накардам ки мисол модари Қобилҷони ноҳияи Рӯдакиро гирам ба модари Қобилҷони ноҳияи Ҳисор чӣ кунам, иваз кунам. ҳолон ки инро блогер Манучер ҳамун ҷо гуфта нависааст ки модари Қобилҷон рақс шуд ва ҳамун видеоро бо ман ки калон када пеш оварда дидам, монанд аст, барои ки румул пуштааст, а модари Қобилҷони ғурамарг берумул мош пас буд ки муисар вақте инсони румулаш мебандад ва хам мекунад ки монанди кард. баъд ман навистам дар ҳам комментари, ҳеҷ кас ҷавоб надод. пеш аз он ки ман видеоро мисол ки лайк кунам, сабт кунам, баъде ки ман видеоро дар ютуб мондам, дирӯз онҳо баъд навистанд ки не, ин модари Қобилҷони ғурамарг несту, ин дигар ҳаст, дигар модари Қобилҷон аст. ҳатто бо дар ҳам комментари баъзеҳошон нависанд ки духтари пешво 300 000 пул дод, бояд чӣ қадар аз Русия пул додан, ин пулҳоро ҷо кардан ки бо пул мехоҳанд. дар комментари бо ҳам хеле бисёр баъзе ҳамин чизҳо чӣ мегӯям, тамошобинон навистанд. ман фикр кардам ки бо фикрҳои худаму бо пайхасои худам гуфтам ки албатта модари Қобилҷон бошад. лекин баъд ман дирӯз ба модари ҳамун Қобилҷоне ки бемори саратон асту, рак аст, дар ватсап навист ки аз ноҳияи Рӯдакӣ буданд ин кас номашон Фирӯза, ҳамноми ман Фирӯза Баротова. лекин писарашон Қобилҷон, ягона писар гуфтам ки дорам, лекин зиндаам. писари ман аз дунё нагузаштааст. дидед, он кас мисол хато кардан, ман хато накардам. ман хатоам карда бошам, дарҳол видеоро чӣ кардам, удалӣ кардам. ин якто. дуюмаш ин ки ман хатои қасдан накарда будам. ҳатто мебинед он писаре ки гум шуд ку Муҳаммад, оро бо мадараш гап задам, баъд дар чиз ютуб мондам. дарҳол танқидкин сар мешуд, шумо чаро нафаҳмида мегирин ютубда мемонин исусу. ман дигар дар бораи ҳеҷ кас дар ютуб намемонам, лекин як чиро фаромӯш накунед ки дар ҳадис пайғамбар омадааст аз имом Тирмизӣ ки касе агар садақа кунад ку вай садақа кардагиш ғазаби Аллоҳ таоло аз роҳаш мегирад. шумо садақаро ба мин роҳҳо ки накунед, пас кай садақа мекунед шумо? ба як бемор дастгирӣ накунед, як мисол инсоне ки мушкилӣ дорад дастгирӣ накунед, пас кай шумо як касро дастгирӣ мекунед? кай ва дар куҷо? ман ба шумо рақами телефон мондам, шумо гуфта ки талбандагӣ мекунад. ман аз баҳри худам гузаштам. ман дигар аз ҳеҷ кас намегӯям ки ба ман сум тиҳед. ҳеҷ гоҳ виҷдонам ба ман чӣ мегӯянд, иҷозат намедиҳад ки ба як кас бигӯям ман сум тиҳед. ман гӯшна мегардам, ташна мегардам, аммо касе намегӯяд ки ба ман сум тиҳед. барои ки як бор дар ютуб мондам, ҷавоб гирифтам ки ман талбандагӣ карда истодам. раҳмат ба шумо, миннатдорам ба шумо. ман талбанда ба шумо шудам. ҳолон ки ман ҳаққи худамро аз шумо талаб кардам, ҳаққи маро шумо зерпой кардеду маро талбанда ҳисобидед. миннатдорам буд аз шумо ба ин суханҳои гуфтаатон. лекин дигарро ба дигарҳои хел накунед. хоб, ман вақте дар Тоҷикистон будам, аз соли 2000 то 2018 ман чӣ қадар корҳое ки мекардам, чӣ қадар даромадҳое ки ман доштам, чӣ дар мактаб маош мегирам, чӣ дар донишгоҳ
ва чӣ мисоки даромадҳои бо иловагӣ доштам документҳои тарҷума мекардам. Ман ягон сум ба худам чӣ мегӯянд ҷамъ накардам. Фақат ба шумо мисол меорам, ки фақат ба одамҳо ёрдам кардам, ба бемор ёрдам кардам, касе ки хона надорад, касе ки квартира мешина, квартира пули ёрдам кардам, касе ки дар донишгоҳ писарашро мехоҳад дохил кунад, мисол ятим аст, дастиёрӣ кардам, касе ки мисол ки модаре ки мисол мехоҳад фарзанддор шавад, мисол ки маблағ дар кори китобат кунад, фарзанддор шавад. Ман ҳамин хел 18 сол ман пул вай кардам, ба одамҳо дастиёрӣ кардам. Модар ҳамаятӣ мегуфтанд, ки агар Фирӯза сумашро ҷамъ кунад, маро мегуфтанд, ба худаш қаср месозад. лекин ман пулро ҷамъ накардам. Пулро ман барои саломатӣ, набин саломатии худам алҳамдулилла ҳаст, ки ман дастгирӣ кардам одамҳоро. 18 сол кор кардам, фаъолият кардам дар Тоҷикистон, фақат дастгирӣ кардам. Фақат дасти чӣ мегӯянд эҳтиёҷмандҳоро ман гирифтаму дастиёрӣ кардам. бале, ин барои ман ба ин дунё, ба қиёмати ман ин чӣ мемонад? Фоида меорад. бале, фоида меорад. Ман дар ҳаётам бисёр инсонҳоро медидам, ки як ҳаёт онҳо дастиёрӣ мекунанд, як худашон иҷора менишинанд. мисли ман иҷора менишинанд, 80-90 сола шуданд. Ман медонам одамҳоро. онҳо гуфтанд, ки номи моро дар ютуб нагӯяду мисол биёред. онҳо чанд нафаре ҳастанд, ки аз Тоҷикистон ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳастанд, дар хориҷи Тоҷикистон ҳастанд, иҷора менишинанд, аммо пули кори кардагиашонро онҳо хона нахариданд. фақат дастиёрӣ метиҳанд, ёрдам мекунанд ба бечорагон, ба камбағалон, ба камбизоатон, аммо солим ҳастанд онҳо. тасаввур мекунед, ки 80 чанд сола, 70 чанд сола, ина ман 54 сола. ҳоло ману ҳамон касое, ки хайр мекунам, худо айрӯз накунад, мо ягон маротиба дар беморхона хоб кардагӣ нестем. барои чӣ? Барое ки дасти ба хайр дорем. ман ҳозир сум надорам, лекин бо суханам ба шумо мегӯям. инам сухани хубам садақа аст. дар ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ки сухани хуб, табассум барои одам кардан, як мусро аз раҳ бераҳ кардан. ман мусри кампирро рӯз бурдам дар мисол мусорхона партофтам. ин ҳамаш садақа аст. ин роҳи садақа, роҳҳои чӣ мегӯянд, маҷоли зиёд дорад. роҳҳои чӣ мегӯянд, қисм мешавад. табассум кардан барои бародар садақа аст, барои хоҳар. мусро аз роҳ бероҳ кардан, партофтан садақа аст. як касро сухани хуб гуфтан садақа аст. ҳамсар бо ҳамсар сухани хуб рафтор мекарданду шавҳар бо ҳамдигар садақа аст. касеро мисол ки пул медиҳад, садақа аст бо пул. касе ки пул наметиҳад, дуо мекунед, садақа аст. сухани хуб мегӯяд, аёдати бемор мерад, хабар мегиред, ин садақа аст. бинед роҳи садақа чӣ қадар зиёд аст. ман ба шумо мисол овардам, ки чӣ қадар инсонҳое ҳаст, ки ман медонам 70 чанд сола, 80 чанд сола, 60 чанд сола, ман 50 чанд сола иҷора мешинем, хонаи шахсӣ надорем, аммо солим, алҳамдулилла, саломатиамон хуб аст, барои он ки дасти ба хайр дорем. дасти ба хайр метиҳем ба одамо. мисол ки мусро мебарам мепартоем, ин садақа аст. бо сухан бо даҳонам ба шумо мегӯям, ба каси дигар мегӯям, ин садақа аст. садақа дар ҳадиси аз Ибн Таймия омадааст, ки ғазаби Аллоҳ таолоро аз роҳ мегирад. фаҳмидед? пас майдон аз далер аст. шумо метавонед, ки ба ин гуна инсонҳо ба монанди ин хоҳари дар чӣ мегӯянд, ноҳияи рӯдакӣ Фирӯза Баротова, ки бемор аст, ман рақамҳояш дар зери ҳамин видео мемонам. касе аз шумо хоҳад дастгирӣ кунед, наметавонед танқид накунед. ин хоҳар номашон Фирӯза Баротова аз ноҳияи рӯдакӣ, аз қишлоқи, номаш ба ёдам нест, дар ҳамон видеои манчиро бинед, мебинед қишлоқи куҷоне, ки ноҳияи рӯдакӣ Фирӯза Баротова, писарашон Қобилҷон ном дошта будастанд, мисли Қобилҷони ғорамак. ин бемории вай ҳастанд, саратон. барои ин химиотерапия кардан дар хоҳар аст. ман ин видеоро фақат барои тоҷикон мекунам, ба ғайри тоҷикон дига намекунам, ки бо нагӯям, ки тоҷико шумо худтон ёрдам кунед, тоҷик шумо аст, ҳамин хел аст, мегӯяд аз худатон аст, ёрдам кунед мегӯяд. пас мо бояд ки дастиёрӣ кунем. касе ки метавонад ёрӣ кунед, касе ки наметавонад дуо кунед ва сухани хуб гӯед. танқид накунед, илтимос, маро танқид накунед. дар зери комментарӣ ягон танқид накунед. ин хатои қасдан набуд. ҳар яке ки бо хато мекунед, шумо хато мекунед, гуноҳ мекунем. ҳеҷ кас бехато бегуноҳ нест. лекин хатои ман қасдан набуд, маҳз набуд, хатои тасодуфӣ буд, ки ман аз он гирифтан дар ин ҷо кардам. фаҳмидед? Миннатдорам аз шумо.